дарёфти истеъдодҳои наврасу ҷавон инчунин ихтироқҳоро навовар бо ташаббуси маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ назди вазорати маориф ва илмии ҷумҳурии Тоҷикистон даври ҷумҳуриявии озмуни ҷавонони бо фарҳанги асри 21 доир кардем. идомаи матлаб дар сюжети таҳия гардида. дар донишгоҳи технологии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии наврасони ҷавонон оид ба маҳорати зеҳнӣ таҳти унвони ҷавонон бо фарҳанги асри 21 баргузор гардид. дар он наврасони ҷавонон аз аксар шаҳру навоҳии мамлакат бо лоиҳаю макетҳои омода намудашон ширкат намуданд ва доир ба онҳо дар назди аъзои ҳакамони озмуни мазкур маълумот доданд ва тазаккур дод ки озмуни мазкур таи чанд соли охир миёни хонандагони масояи таҳсилоти миёнаи умумии ҷумҳурӣ бо исноми маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагии назди вазорати маориф ва илм гузаронда мешавад. гузарондани ин чорабино пеш аз ҳама барои инкишофи зеҳнӣ маънавӣ ҷавонон наврасон бисёр мусоидат мекунад ва чун шумо шоҳид ҳастед ин намоишгоҳ ба мо онро нишон медиҳад ки яъне то чӣ андоза наврасони ҷавонон дар ҳал намудани проблемаҳои иҷтимоӣ иқтисодии кишвар хеле ҳам фаъол мебошад. хонанда бахтиёр шарифов аз шаҳри ваҳдат макети занги худкорро пешниҳод намудааст ки он вақтҳои танаффус ва дарс даромадани хонандагонро таҳқиқкорона нишон дода садо мебарорад. این زنگ اتوماتیکی است که در همه مکتب نصب کرده می شود. در آنجا ما با فروش می‌گذاریم و در مکتب نصب کرده می شود که زنگ رو به طرز اتوماتیکی در همه مکتب می‌زند. این خیلی یک چند پرابلم‌های زیاد، مشکلات زیاد را از بین می‌برد. زنگ نادرست را همه با یاری اسمارت فون یا تلفن اداره کرده می شود. یک بار در حالت اصلاح کردن این زنگ ما وقت را настройка мекунем ки бояд занг бизанам ва ҳамаёнро настройка карда занг ба тарзи худкор кор мекунад. мавриди қайд аст ки дар ин озмуни ҷумҳуриявӣ 60 нафар хонанда бо корҳои эҷодию зеҳнӣ ширкат варзиданд. иштироки хонандагон дар чунин озмунҳои нияти он аст ки мо оянда бо технологии замонавӣ бо бархурдор бошем, аз вай истифода барем ва барои беҳтар кардани ҳаёти зиндагии мардуми Тоҷикистон як самараи пешниҳод мешавад. озмуни мазкур танҳо як рӯз ҷараён гирифта ғолибони он ба даври байналмилалӣ роҳат гирифтанд.